Сиома коронавируса. Ина диди уже думаю. дар сегменти тоҷикии шабакаҳои иҷтимоӣ навори видеоӣ нашр шудааст, ки дар он яке аз қабристонҳо дар ҷануби Тоҷикистон бо қабрҳои нав гӯр карда шуда, бо селофан печида акс ёфтааст. Сокине, ки навори видеоиро нашр кардааст, мегӯяд, ки дар ҳамаи ин қабрҳо қурбониёни коронавирус дафн карда шуданд. дар навори видео даҳҳо чунин қабрҳо сабт шудааст. Хадар мурдаги қабр. ҳамзамон тибқи маълумоти расмии Вазорати Тандурустии Тоҷикистон, шоми 14 май дар давоми рӯзи охир дар кишвар 106 ҳолати нави сироятёбӣ бо коронавирус ва 6 ҳолати нави марги беморон аз ин вирус ошкор карда шуд. Ҳамагӣ мувофиқи маълумоти расмӣ, то шоми 14 май дар Тоҷикистон 907 ҳолати сирояти коронавирус ва 29 ҳолати марг аз ин вирус ба қайд гирифта шудааст. дар сомонаи КВТЖ Инфо, ки мақомоти Тоҷикистон онро бастааст, аз 9 май то 14 май рӯйхати алтернативии қурбониёни коронавирус ва пневмония дар Тоҷикистон дар тӯли 5 рӯз 211 нафарро ташкил дод.